салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 18 декабр тақдим мекунем. имрӯз маҷлиси миллӣ палатаи болоии парлумони тоҷикистон қонун дар бораи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллатро тасдиқ кард. аз ин пеш тарҳи қонунро маҷлиси намояндагон қабул карда буд. қонуни нав дар сурати имзо шудан аз ҷониби президент ба раиси ҷумҳур эмомалӣ раҳмон иҷоза медиҳад пас аз қатъӣ ваколаташ дар соли 2020 аз бонуфузтарин мақоми кишвар пешвои миллат бимонад ва дар мушаххас кардани сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар нақши умда бозӣ кунад. ин қонун раҳмонро аз ҷавобгарии ҷиноӣ озод карда моликияти хусусии ӯ ва аҳли оилаашро дахлнопазир мекунад. дар ҳоле ки ин қонун аз ҷониби вакилон якдилона пазируфта шудааст, коршиносони бетараф мегӯянд қонун роҳро барои яккаҳукмронии раҳмон боз мекунад. ман фикр мекунам ки ин қонуни ахир барои як ҳокимияти якумрӣ дар тоҷикистон асос мегузорад ки барои рушди сиёсии кишвар фоиданок нест. ҳанӯз худи президент дар бораи ин қонун изҳори назар накардааст, вале дар намози ҷумъаи рӯзи 18 декабр раиси шӯрои уламои исломии тоҷикистон Саид Мукаррам Абдуқодирзода Эмомалӣ Раҳмонро шоҳи одил хонда ва аз намозгузорон даъват кард ки ба ӯ нофармонӣ накунанд. дар шабакаи интернет навори видеоие нашр шудааст ки дар он Тилло Кабиров, падари раиси ҳизби дар Тоҷикистон Мамнӯи Наҳзати Исломӣ, фарзандаш Муҳиддин Кабириро насиҳат мекунад ки ба ободии ватан бикӯшад. ягон майда барои хидмат гам назан. охир метони барои ободӣ наметони занзавар багутахаб. маълум нест ки ин навор аз ҷониби кӣ, дар кадом шароит ва бо кадом ҳадаф гирифта шудааст. ин навор 3 рӯз баъди он нашр шуд ки хешовандони Кабирӣ дар бораи боздошти кӯтоҳмуддати падар ва дигар ақрабои наздики раиси ҳизби наҳзат хабар дода гуфтанд, эҳтимол ходимони ҳифзи ҳуқуқ онҳоро ба хотири сабти муроҷиаташон ба Кабирӣ рӯзи 15 декабр бо ҳам бурданд. худи Кабирӣ баъди ин аз макони ношиносе ба созмони байналмилалии хонаи озодӣ гуфт ки мақомот мехоҳанд ӯро водор кунанд ки аз фаъолиятҳои сиёсӣ даст кашида ба Тоҷикистон баргардад. мақомоти Тоҷикистон ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистонро масъули ташкили ошоби мусаллаҳонаи моҳи сентябри имсол эълон карданд. худи ҳизб ва Муҳиддин Кабирӣ ин иттиҳомотро беасос номидааст. зимнан манобеи радиои озодӣ мегӯянд ки парвандаи 17 узви раёсат ва фаъоли ин ҳизб ба додгоҳ ирсол шудааст. ба шаҳрвандони Тоҷикистон дар Москав машварат шудааст ки бесабаб шабонгоҳ дар хиёбонҳо нагарданд ва аз муноқишаҳо худдорӣ кунанд. ин машварат аз ҷониби сафорати Тоҷикистон дар Москав баъди он дода шуд ки ҳафтаи гузашта гурӯҳе аз шаҳрвандони ин кишвар дар шаҳри Химки канори Москав аз ҷониби афроди ношиноси ҳамлагар латукӯб шуданд. аз миёни чанд захмӣ ки ҳама таксирон буданд, як нафарашон ҳанӯз ҳам дар бемористон аст. сабаби ин ҳамла маълум нест, танҳо гуфта мешавад ки эҳтимолан ин ҷавонҳо қурбони тақсимоти қаламрав байни қавқозиҳо ва дастаҳои ҷаҳонии ҷиноӣ шуданд. ҳадди ақал 5 ҷабрдидаи дигари ин ҳамла чечентабор буда ҳамроҳ бо ҷавони тоҷик дар бемористон бистарӣ ҳастанд. дар шаҳри Могилёфи ҷумҳурии Беларус дирӯз нахустин чойхонаи тоҷикӣ дарҳои худро барои мизоҷон боз кард. ин маросим бо ширкати сафири Тоҷикистон дар Беларус Қози Давлат Қоимдодов ва шаҳрдори Могилёв Владимир Цумарёв баргузор шуд. чойхонаи тоҷикӣ дар як вақт тавони хизматрасонӣ ба 100 мизоҷро дорад ва ваъда медиҳад ки беҳтарин навъҳои ғизоҳои миллии мардумиро пешниҳод хоҳад кард. як ҳадафи асосии таъсиси чойхона таблиғи фарҳанги мардумии тоҷик аст. дар ин чойхона ки бо ороишоти миллӣ зина дода шудааст, мусиқии тоҷикӣ садо медиҳад. дар солҳои мухталиф чойхонаву тарабхонаҳои миллии тоҷикӣ дар гӯшаҳои дигари ҷаҳон ҳам ифтитоҳ шуда, маъруфтаринаш дар шаҳри Болдери Амрико ҷойгир шудааст.
ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоии фейсбук, одноклассники ва твиттер пайдо кунед.